Эй, мо аю мардакомо боварӣ дорем ки. Боварӣ дорем? Аз куҷо боварӣ дорем? Хай, вай мард аст, ин табиат аст, одамизод аст. Ҳай, насиб дар чизе боша, мебинем. Домотам ба 100% боварӣ дорам, ки нағз омда бурафт, мана вай дута кӯдакдор шуд. Ҳаром ҳалол да мерасам ба шӯйма айдис чӣ намерава, ами Тоҷикистон, Россия намерава ҳарчи. Лекин мебиёранд. Лекин хай, намедонам, мераванд, ҳамаш айби мардакои худшонанд. Бояд қайд кард, ки баъзан шахси гирифтори бемории сирояткунандаи ҷинсӣ ягон аломатҳо ва нишонаҳои зоҳирӣ надорад ва муддати тӯлонӣ ин шахс касал намешавад, лекин дигар одамонро асосан бо алоқаи ҷинсӣ метавонад ба касалӣ дучор кунад. Иттиҳодияи мо, иттиҳодияи ҷамъиятии Маркази Позитив, тӯли 3 сол аст, ки дар байни муҳоҷирону меҳнатӣ кор мебарад оиди дар мавзӯъҳои пешгирии хариду фурӯши одамон ва хусусан пешгирии касалии ВИЧ СПИД дар байни муҳоҷирони меҳнатӣ ва аҳли оилаи онҳо. Дар вақти гузарондани чунин чорабиниҳо бисёри муҳоҷирон ба мо муроҷиат мекунанд, ки ба куҷо мо муроҷиат кунем ё ки дар куҷо аз ташхис гузарем, ки фаҳмем, ки мо касал ҳастем ё не. Ва мо бисёр вақт пешниҳод мекунем, ки мисол нуқтаҳои боварӣ, марказҳои СПИД, ки дар он ҷо рафта одамон метавонанд аз муоина, аз ташхис бепул ва чӣ махфӣ гузаранд. Ва бисёре вақт мешавад, ки ҳозир муҳоҷирон мегӯянд, ки мо як бор ташхис гузаштем ва мо сиҳат ҳастем. Вало ҳастанд ки касалиҳое, ки касалиҳои ба роҳи алоқаи ҷинсӣ ва хусусан касалии оташак, ки мобайни як моҳ, баъд аз як моҳ фаҳмидан мешавад, ки вай одам касал аст ё не, ва касалии ВИЧ СПИД, ки аз 3 то 6 моҳ фаҳмидан мумкин аст, ки одам касал аст ё не. Барои ҳамин бисёри касалиҳо ҳастанд, ки 75 фоизи ин касалиҳо бенишон ё беаломат мегузарад. Ва барои ҳамин мо пешниҳод мекунем, ки одамо бояд як чанд бор аз ташхис гузаранд, як бор не, дар як сол мумкин ки ду бор аз ташхис гузаранд. Ва агар ки одам яъне алоқаи ҷинсии тасодуфан агар гузашта бошад, вай шахс бояд хатман аз ташхис гузарад, ки ҳоло ки фаҳмад, ки вай бемор аст ё не. Одам худашро, мисол гӯем, ҳис кунад, ки вай алоқаи тасодуфӣ карду, фаҳмад, ки вай донад, ки алоқаи тасодуфӣ карду, лекин намедонад, вай касал аст ё не, ҳамун период окно бошад, вай дар ҳамин ҳолат бояд аз рифола истифода барад, ки барои он ки вай оилаи худро сироят накунад ба ин касалӣ. Барои ҳамин бояд ҳамин вақт, дар ҳамин ҳолат одам бояд аз рифола истифода барад. Дар вилояти Твери Федератсияи Русия мо бо тоҷик писаре шинос шудем, ки чанд сол боз гирифтори касалии ВИЧ мебошад. Аз суҳбат бо мо дар назди камера розӣ шуд, ба шарте ки рӯяшро нишон надиҳем ва овозашро тағйир диҳем. Номашро шартан Даврон меномем. 6 сол мешавад, ки дар Твер зиндагӣ мекунад, ҷойи кор ва истиқомат ҳам дорад. Дар ватанаш бошад, ҳамсараш бо ду фарзандаш ӯро интизоранд. Даврон 4 сол шуд, ки онҳоро надидааст. Ба онҳо ҳар моҳ пули нағз мефиристонад, ҳар ҳафта занг мезанад, лекин рафтан наметавонад. Ба гуфти Даврон, ба ӯ хеле мушкил аст ба рӯи онҳо нигоҳ кардан, чунки вай ҳам занашро ва фарзанди хурдиашро ба ин касалӣ дучор кард. Рости гап, ака, ман мехостам аввалаш, ки қадди шумо вохӯрдем, мехостам гап занам, ки аз паси як ҳодиса чӣ хел зиндагии ма тамоман чаппа шудагӣ. Омадам иҷа, омадам, хай, кор, кори тоҷик чӣ кор, завод, стройка, дигар ягон хеле вай нест, тем более хай кор мекардем. Дигар ё гоҳ-гоҳ мебаромадем, ами гирду атрофи ами кормон мегаштем, ами кафе медаромадем, камкам ами тамошо. Ки як рӯз мешавад, ки як ҷумъамон день рождения дорад, гуфтем, хай, як ташкилӣ кунем. Чӣ хеле шид, ки бо вақти ойлик омадан да хай сум аст, як бача байни мо камакак, хай, ай Душанбе буд, биромад, дуромад, як духтар қайтӣ, духтари урус, духтари ёш, ки мақсади гап, хоб кардем қатиш. Ҳама бача? Ҳама хоб кард. Саҳар хай фаҳмидем ҳамин гапа, ки ҳама қати хоб кард. Ягонтаи мо ҳамин фикри андешаи ҳамин кор монам. Мо намедонистем, ки ҳамун духтар касал буд. Ман хеле рафт, чанд вақт гузашт, омадам хона. Баъди чанд вақт бо обратно гаштам, омадам иҷа, ки ҳамун давро занон бояд дуюм кӯдак мекард, ки яке мешавад, телефон кардан, гуфтан, хай, занак касал, срочно омадан дар кор. Хай, ҳами фикр кардам, чӣ бошад, чӣ бошад. Расидум хона, ҳами вақти зоидани кӯдак чизе ки ҳами касал шид, ки район бурданша. Ма омадам, гуфтанд, ки занатон ҳам хеле касалӣ дорад. Гап ака то мегӯям, ку замона чапа шид барои ман. Агар байни ҳамун чанд сол як бор ҳамун духтар, мегӯям, ку як 5 дақиқаи кайф ҳамин зиндагиро ҳама расво гардонд. Баъди оне ки нафаҳмидем, дар қишлоқ чӣ хел муносибат шуд, оила чӣ хел? Райони мо райони майда ки аст, ҳамин чизе гап шавад, ба ҳама халқ дарав маълум мешавад, ки оли занаи больница набуровардан, уже дуруни қишлоқ паҳн шид, ки фалонӣ Россия омад, касалӣ безеб овард, занша касал кард, гудакша касал кард. Халқи мо чӣ хел, рости гап, намедонам ба сабаби чӣ, не ки намедонанд, ки ҳамин касали, ҳамин ВИЧ вай ба ягон роҳ ғайр аз роҳи алоқаи ҷинсӣ ва роҳи хун намегузарад ба одам. Хай, аз нодонии мо чӣ хел меброи, кампир мегӯяд, ина касалӣ ӯ тарафи раҳа мегирад. Маҷбур шудум, ака, гирифтум зану гудакомам, овардум Душанбе, квартира снимать кардестам вай рои ваю, худум боомадум иҷа. Хай, чӣ хел гум, зиндагӣ шикаст, зиндагии ман шикаст, зиндагии бачаи дуюми ман. Ман барои вай, ака, ози сухан кардестам, ки барои бачаҳое ки ҳамин навора дар Тоҷикистон нишон метиҳем, чтобы бидонанд, ҳамун бачае ки 11-ум синфа тамом кард, биёяд ба иҷа, вай рагаштанша, вай кору вай кирдорша бидонад, ки ранги ман ҳамин ҳаётшам насӯзонад. Ака, ман чӣ гуфтанӣ ҳастам? Агар ки ба шарте ба ҳамин кор дастрас шуданд, худашонам муҳофизат кунанд. Презерватив гӯем, агар аптека медороӣ, мехарӣ, не ки ба ҳамун 10 сумай, 15 сумай ту ҳаёти худта муҳофизат мекунӣ. Ина ман дидам, ки ҳозир зиндагият нағз аст. Ҳам ман фаҳмидам, ки вақт ба вақт хона сум рой мекунӣ. Чизе дар дил доред, ҳамон гуфтанӣ? Ака, ҳамин ман ҳозира медонам, ки ин оқибати ҳамин касалӣ мурдан аст и будагӣ. Ман аз ин кор наметарсам. Не ки ман чӣ гуфтанӣ ҳастам? Ҳамун бачаи ман вақте ки калон мешавад, вай ҳайрон мешавад, ки барои чӣ падаруш модарша ба ҳамин касалӣ ёр кардааст ва додари аввая ба ҳамун касалӣ бегуноҳ ёр кардагӣ. Ман медонам, ки бисёри, бисёри, бисёри бачаҳои мо меоянд ҳамиҷа, ҳамин чанд хел ки мегӯянд, ки мо алоқа намекунем, мо хелеем, мо хелеем, мекунанд, бо мераванд Тоҷикистон, бо чанд хел ки ҳамин кор мекунанд, духтуро мегӯянд, ки биёен, хун аспорен, бинен, баъд пеши занотон равен, зиндагӣ кунен, намекунанд амира, дуранд авай. Баъд аз сабаби ҳамин мекунанд заношона касал, ранги ман мекунанд бачашона касал. Ман ҳамун одамода чӣ гуфтанӣ ҳастам, ака? Аввалш эҳтиёт шаванд, эҳтиёт шаванд, ки ин, ака, ин кайфият чӣ хел аст, 5 минут, 10 минут, не ки баъд я ҳаёт ҳамин дилат сӯхта мегардад аз паси ҳамин 5 дақиқа. Барои ҳамин гуфтаестам, акао монда, додаро монда, эҳтиёт шаванд. Даврон орзуҳои зиёд дошт. Ӯ бо умед ба Русия омад, ки пули нағз кор кунад ва ояндаи неки фарзандонашро таъмин кунад. Фарзандонаш ҳам ба умед буданд, ки падар барои идомаи таҳсил ва рӯзгори беҳтарашон барояшон дар ин мулки ғарибӣ меҳнати тоқатфарсо мекунад. Бале, тамоми оила ба умед буд ва касе фикр намекард, ки як қадами беҷои сарвари оила ҳаёти на фақат ӯро, балки зану фарзандашро месӯзонад. Муҳоҷирони тоҷикро зарур аст, ки баъди аз муҳоҷират баргаштанашон ҳатман ба утоқҳои дӯстона муроҷиат кунанд. Воқеан имрӯз муҳри хомӯшӣ ба лаб задан роҳи ҳалли проблема нест, чунки дар ҳоли хомӯш буданашон тақдири даврон метавонад дунболгирашон гардад. Бале, спид хомӯширо намеписандад. Ин бемориест, ки ба муқобили он бояд дар якҷоягӣ мубориза бурд, чунки он дарди як нафар нест, он дарди тамоми аҳли ҷомеа аст. Шахсони гирифторони ин беморӣ низ аъзоёни комилҳуқуқи ҷомеа ҳастанд. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати пешгирии паҳншавии ин беморӣ дар байни аҳолӣ чорабиниҳои гуногун мегузаронад. Бале, имрӯз мушоҳида мекунем, ки ҳукумат барои пешгирӣ кардани ин беморӣ талоши зиёде дорад. Ин аст, ки уламои динро низ зарур аст, ки дар масҷидҳо, дар дигар ҷойҳое, ки аҳли тақво ҷамъ меоянд, бо мардум суҳбат кунанд, фаҳмонанд, ки шахси беморро набояд рад кард, балки ӯро дастгирӣ кард, то дар якҷоягӣ ин бемориро, ки чун заҳрпечак моро печонда гирифтааст, аз байн барем.